86400 сония. салом дӯстонам, фикр кунед ки дар бонке суратҳисобе доред. ҳар субҳ ба суратҳисоби шумо $86400 интиқол меёбад. ин маблағро то шаб бояд ки истифода бибаред, зеро барои фарду интиқол намеёбад. яъне пулатро хоҳ истифода бикунӣ, хоҳ не, маблағ сифр мегардад. чӣ кор мекунед? албатта кӯшиш мекунед ки ҳамашро истифода кунед. ҳамамон муштариҳои бонк ҳастем ки номаш вақт мебошад. ҳар субҳ соҳиби 86400 сония мешавем. дубора интиқол намешавад. ҳар субҳ суратҳисоб пур мешавад ва ҳар шаб холӣ мегардад. баргашт нест. сонияҳоро истифода бикун. беҳтараш бо он сармоя гузор. барои хурсандӣ, саломатӣ ва муваффақият. вақт меравад. ҳар рӯз беҳтарашро анҷом биде. барои фаҳмидани қадри як сол биё толибилмеро бипурс ки дар синфаш монда бошад. барои фаҳмидани қадри як моҳ аз модари ҳомиладор бипурс. барои фаҳмидани қадри як ҳафта аз соҳиби маҷаллаи ҳафтаина бипурс. барои фаҳмидани қадри як соат аз дидори ду ошиқ бипурс. ва барои фаҳмидани қадри як дақиқа аз мусофире бипурс ки қатора ё аз автобус дер мондааст. барои фаҳмидани қадри як сония аз ронандае бипурс ки пеши роҳи садамаро гирифта натавонистааст. як сония. агар аз 101 сонияро фаҳмидан хоҳӣ, пас аз варзишгаре бипурс ки мақоми дуюмро дар олимпиада гирифтааст. ҳар як лаҳзаро қадрдонӣ бикун. ҳар як дақиқаро дар корҳои хайр истифода бикун. фаромӯш макун, вақт барои касе намеистад. вақти гузашта таърих аст. омадани вақти оянда дар гумон аст ва чун сир аст. умрро медон ғанимат ҳар нафас. чун равад дигар наояд боз пас.